Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки созаси хуб ҳастед. Худоро шукр, мо ҳам созем нағзем. бори дигар моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи шумо муборак шавад. худо дуову намозу рӯзаҳои моро қабул кунад дар моҳи шарифи рамазон. дӯстони азиз, имшаб шаби қадр аст. баъди намози шаби қадр ман хостам ки торти медовӣ кунам, баҳри шумо навор кунам гуфта ана ҳамихе. дар торти медови мо сливочный масло, баъдан шакар. сливочный масломон 200 грамм, 180 грамм, шакар 220 грамм, 2 дона тухм, инҷа орд 500 грамм меравад. аввал 200 граммша медозем, баъдан бо 300 грамми дига орд медозем. инҷа чайни содаи хамир, инҷа асал. дӯстони азиз, торти медовӣ мекунам. чанд кас подписчикҳо пурсидан чӣ хел мекунӣ, чӣ хел кардан дар кор. ҳамаша иншааллоҳ ки хушрӯ карда мефаҳмонам. инҷа дӯстони азиз, каструлкада об мондам. ана ҳамин хел болои парда мисол нарасада, ҳамин хел дор пӯшаш то да коса нараса. ана инҷа мо шакара, сливочный маслора и асала дохтем. ҳоли ҳамаи ё ҳал мешаванд якҷоя кишидан. баъдан асала медозем, баъдан содара медозем, тухм, орд. ҳамаша хушрӯ карда иншааллоҳ ки нишон медиҳам. ана ҳоли ира мемонем. шакар ҳал намешавад, мисол иқакш мемона, ҳеҷ гап надорад. намуша дӯстони азиз, ина дӯстони азиз, ҳамаш ов шид. ана ҳамихе дар болои пар чӣ хеле ки гуфтам. баъдан як қошиқча содара медозему мекӯбемш. азиз, тухма дохтам.
ҳозир 200 грамм орда медозам. чихеле ки гуфтам 500 грамм орд мерава. ҳозир 200 грамм ордша медозем. ана ҳамихе холодильникда мемонем ним соат пас. ай холодильник мегирем. Хамир хеле сахтак шидагия. Агар да ичушиш аму 500 грамм орда будозӣ, и ҳамаи орда худашда кашидан мегира. Барои ҳамоқа ҳозир 200 грамм орда медозему, холодильникда мемонем. Як ним соат, баъди ним соат уже ҳам хамир хунук мешава, ҳам и хамир сахтак мешава. Баъд мисол мегирему бо мондагии орда 300 грамм орди дигара қуш мекунем. ҳай насиб куна иншоалло бо чихел хамир карданша, чихел пухтанша иншоалло ки нишон медиҳем. Анамиха дӯстони азиз, то ахири навор бо мо бимонед. Иншоалло ки навори мо ба шумо мақбул мешавад. Анамиха дӯстони азиз, хамири мо дар холодильник истод. Ина чихеле ки гуфтам сахт мешавад, намиха сахт шуда. Ана ида мо насиб куна орд медозем. Амо 300 грамм орди гуфтаги ма медозем. хамирмона мешуда. дӯстони азиз, 6 та зволача шуд. ана из зволачаомона да хамири мо лоймаки хушрӯ. зволачаомона ҳозир тинук мекунем. осоне тинук карданаш. баъдан духовкада тез мепазада. Тез мепаза. дӯстони азиз, ана ҳамиха зволаома тинук кардестам. чихеле ки гуфтам тез мепаза. барои ҳамоқа ҳамашам тинук карда хушрӯ мемонуму. баъдан тез мепаза мегирам. инҷа дӯстони азиз, хоҳарам гӯшт сирх кардестай. камтар овозай хай бахшиш. хай ки пухтум гирифтум бо гашта нишон медиҳем шумода. дӯстони азиз, қариб мон ки фаромӯш кунам навор кардани креми медовика. намихай иқаша задам. ин креми белария барои торт, барои ҳамаи чида мешавад. згушони молоко дохтам. агар гул дохтанӣ боше, згушони молоко намедозе, сметана намедозе, фақат камтар шакар, ами крема хичатоқа мезани, сахт мешава, гул медози. вақте ки мисол торта қаватошда карданӣ кишидӣ, мисол ход медови боша, ход бисквит боша, камтар сметана, камтар згушони молоко медози. баъдан миксер қатӣ мезани. инамиха дӯстони азиз, кремо инамиха ма иқаак задагием.
дӯстони азиз, крем барои мисол қаватои торт намеха жидкий бояд боша, чтобы питаться кунада. Агар жидкий набоша, питаться намекунад. Маҷбуре ки промочка кунӣ. Сироп тайёр кунӣ, аввал сироп мекунӣ, баъд мисол крем. Вақте ки креми хеле боша, мисол промочка намекунӣ. Бисквита некин бояд кунӣ промочка. Бисквита вақте ки промочка кардӣ, вообще маззаш дига мешавад. Ҳар одам вкусаш ҳар хеле, ба фикри ман ки агар промочка кардӣ, вообще зуррайда. Намеха дӯстони азиз, дӯстони азиз, торти мо тайёр шуд. Инҷа навистанам камтар хато шудааст. Аҳамият натие. Торти медови кардам. дӯстони азиз, торти идонаи мо. торт ма буридам. Чӣ хеле ки гуфтам, торт аҷоибот омадагӣ, молоимагӣ, хушро. торта молоимакиша нишон додам баҳри шумо. торт аҷоибот омадааст.